духтарои азиз, заказотон омад. Ина ман аз Корея борома имрӯз гирифтам. Заказои Корея ин духтаро имрӯз омад заказо. Ана ин стомак хелп. Онҳое ки пардохт кардагиам духтарон нависед адресотона ман равон мекунам почтакати. Стомак хелп духтаро ин барои желудка. Онҳое ки аз гастрит, аз желудка дард, аз ҳар гуна камбудиҳои желудка азият мекашанд, марҳамат, ана ҳамин стомак хелп ном дорад. Аз ҳамин харидорӣ кунед. беҳад чизи хуб аст. Ина уже ман қариб 10 ба фикрам 9 ё 10 заказ кардам. уже результатҳои нағз дидан духтаро. онҳое ки харидорӣ кардан результати хуб дидан, ба ҳамин хотир боз заказ кардан. дар дохили ин як курса лечения, яъне 30 рӯз шумо аз ана ҳамин истеъмол мекунед ва ҳатман беҳбудӣ мебинед. ин чизо духтаро маҳсулотҳои ширкати Атомӣ дар асоси гиёҳҳои шифобахш истеҳсол карда шудааст. ягон намо чизои равғани ҳайвонот ягон чиз нест. ҳамаш дар асоси растаниҳо. ана ин бошад духтаро витамин. цветная еда мегӯянд. дар таркиби ин витамин Б, селен, цинк, витамин Д, витамини оҳан, магний, ҳамаи чизҳое ки витаминҳо ва минералҳое ки барои организми мо зарур аст, лекин мо бо хӯроке ки истеъмол мекунем ин чизҳое намегирад организми мо. ба ҳамин хотир бояд мо аз ана ҳамин витаминҳо ҳатман харидорӣ кунем. дар дохили ин барои 2 нафар курси леченияи 2 нафар басанда аст духтаро, яъне ки дар як оила 2 нафар метавонанд ана ҳамин кати лечения кунанд, табобат кунанд. инам заказ духтарои азиз. ва омега духтаро, омега 3 рибка. дар дохили ин омега духтарои азиз, омега барои онҳое ки кӯдаки майда доранд. ин аз 1,5 солагӣ иҷозат аст, яъне аз 18 моҳагӣ 1,5 сола мешавад. барои кӯдак шумо метавонед мармеладка диҳед. агар кӯдакатон натавонад мармеладка истеъмол кардан ё ки дандонҳояш мисол нест, кӯдакҳои 1,5 сола он қадар хӯрок ҳазм кардан наметавонанд, яъне ҳал кардан наметавонанд. ба ҳамин хотир шумо метавонед дар дохили ин равғани моҳӣ ҳаст, мекушоед, мармелада дар дохилаш равған ҳаст, равғана дар қошуқча мерезед ва кӯдаки шумо истеъмол мекунад монанди сироп. фаҳмидеда модарони азиз? метавонед мармеладка диҳед ё ки мармеладка агар истеъмол кардан натавонад кӯдаки шумо, дар дохили ин сироп ҳаст, ана ҳамуна медиҳед дар дохили рибка. ана ин бошад турматсин духтаро. турматсине ки бестселлери фурӯшҳо шудагӣ. турматсин ин аз дарди пойҳо, дарди зонуҳо, дарди даст, аз артроз, артрит, ҳамаи камбудиҳое ки мо дар сустафомон мебинем метавонем истеъмол кунем. ана ин барои рӯзона дудона, инаш бошад барои шабона. ин куркума, ин бошад кальций духтаро. куркума воспаление снимат мекунад. кальций бошад недостаткаи кальция барои организми шумо медиҳад. ба пуррагӣ организми шумо чизе ки барои худаш лозим, яъне кальций ё ки воспаление дошта бошад, ҳамаш кати табобат мегирад. ана ин бошад, инам заказ. ҳозир коробкаи дуюма мекушоем. каша беҳад дӯст медорам. медонед барои чи? транспортация беҳад качественный, босифат мешавад. ина бинед. ана михел дар дохилаш михел коғазҳои мондагӣ специально барои маҳсулот наҷунбидан, сифаташ безеб нашудан беҳад эҳтиёткорона кор мекунанд. ҳамаи маҳсулотҳо, ҳамаи косметикаи ширкати Атомӣ зери назорати давлат истеҳсол карда мешавад. маҳсулотҳои ширкати Атомӣ духтаро дар ҷаҳон дар ҷои аввал меистад. знаки GMP дорад, яъне знаки ҷаҳонӣ. дар ҷаҳон тамоми дунё ҳамин маҳсулота қабул кардагӣ ва сифаташ дар сатҳи олӣ. ана ҳамин знаки GMP дар бораи ана ҳамин шаҳодат медиҳад. барои заказ духтарон нависед. наличия дорам айни замон турматсин. хеле ки гуфтам барои модаротон, падаротон, додаротон аз дарди пой, аз артрит ва артроз метавонед харидорӣ кунед. ин бошад духтаро кальций. кальций беҳад барои организми мо зарур аст. аз нурасогии кальций, остеопороз, хрупкии кости, ҳар гуна касалиҳо вобаста бо буғумҳои дастҳову поҳову зонуҳо пайдо мешавад. ба ҳамин хотир ҳатман бояд мо баъди 35 ҳатман кальций истеъмол кунем. барои заказ нависед духтаро. дар бораи маҳсулотҳо боз маълумоти пурратар медиҳам дар ватсапи ман вақте ки менависед.